салом тамошобинони азиз, нашри чоруми барномаи хонаи манро аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. Тарбандӣ ва банақшагирии ҳуҷраҳои хона яке аз корҳои муҳим дар соҳаи меъморӣ ва лоиҳакашӣ маҳсуб меравад, зеро ба назардошти ниёзҳо ва манфиатҳои ҳар як нафарро бояд ҳатман ҳангоми лоиҳакашӣ ба назар гирем. Ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар хусуси хонаҳое ки дар биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ пешбинӣ мешаванд ба шумо бо иштироки мутахассисони соҳа маълумоти муфассал диҳем. имрӯз дар барномаи мо иштирок доранд сармеъмори корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш Ғиёсов Меҳрубон. Чӣ гуне ки медонем, лоиҳаи бинои истиқоматии баландошёна аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаш таҳризӣ гаштааст. хуб, шумо як мухтасар дар бораи таҳризии лоиҳаи бинои истиқоматии баландошёна назари худро баён мекардед ва мегуфтед ки кадом усулҳо ва кадом услубҳои навро шумо дар ин бино ба нақша гирифтед ки дар биноҳои дигар яъне ба чашм намерасанд. Ташаккури зиёд. Таърихи лоиҳабандии лоиҳаи мазкур мо сухан ронем. Лоиҳа соли 2019 аз ҷониби корхонаи воҳиди давлатии лоиҳакаши Кумитаи меъморӣ ва сохтмони назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таҳия гардидааст. Лоиҳа бинои истиқоматии баландошёна иборат аз ду ошёнаи маркази савдову хизматрасонӣ ва таваққуфгоҳи нақлиётӣ дар тархонаи он иборат буда, ҳуҷраҳои истиқоматӣ аз ошёнаи сеюм оғоз ёфта то ба ошёнаи 16-ум рафта мерасанд. Дар ҳар як ошёна тибқи нақшабандӣ аз 6 адад ҳуҷраҳо иборат аст ки ин тибқи меъёру қоидаҳои шаҳрсозии Ҷумҳурии Тоҷикистон 3101/2018 бинои истиқоматии бисёрманзила аст. Бояд ки зиёда аз 6 ҳуҷра дар як ошёна таҳризӣ нагардад. Дар ҳар як ошёна 6 ҳуҷра иборат аст. Дар худи ҳамин ҳар як ошёна иборат аз як ҳуҷраи якхонагӣ, ду ҳуҷраи духонагӣ, як ҳуҷраи сехонагӣ ва як ҳуҷраи чорхонагӣ иборат аст. Ва ҳар як хонаҳо тибқи анамун стандартҳое ки меъёр қоидаҳои шаҳрсозӣ талаб мекунад лоиҳабандӣ гардида, бинои истиқоматии мазкур дорои ду лифти одамкашон мебошад ки қудрати борбардориашон 1200 килограмм ҳаст, ба шаҳрвандон хизмат мерасонанд. Дар лоиҳаи мазкур бори аввал системаҳои нави шабакаҳои муҳандисӣ татбиқ гардиданд ки ин дар таҷрибаи биноҳои баландошёнаи истиқоматии Ҷумҳурии Тоҷикистон бахусус шаҳри Душанбе аз нигоҳи назари муҳандисӣ дар бори аввал татбиқ гардида истоданд. мо метавонем дар ин ҷо ишора кунем ки масалан системаҳои ҳавотозакуниҳои табиӣ дар худи ҳамин хонаҳо, чӣ дар ошхона ё чӣ дар ҳуҷраҳои беҳдоштӣ тавре лоиҳабандӣ гардиданд ки аз ҳар як ошёна, аз ҳар як ҳуҷра гӯем ки системаи ҳавобароии автономии худаша дорад ки масалан гӯем ки танҳо барои ана ҳамин гӯем ки ҳуҷраи истиқоматӣ хизмат мерасонанд. Агар мо масалан назар андозем ба ошёнаи болоӣ вай аллакай гӯем ки ҳанамун системаи муҳандисии ҳавокашӣ гӯем ки автономии худаша дорад ки якеаш бар дигараш гӯем ки ин халал намерасонанду дар алоҳидагӣ кору фаъолият мекунанд. Системаи дигари навоварие ки мо дар лоиҳа пешбинӣ намудем, ин анамун системаи тақсимоти об ва барқи гӯем ки ба қавли горизонталӣ мегӯянд ба таври уфуқӣ лоиҳабандӣ гардидааст ва гӯем ки масалан анамун ҳисобкунакҳои гӯем ки об бошад, ҳисобкунаки барқ бошад, ин гӯем ки аллакай аз худи анамун роҳрави ана ҳамин ошёна гӯем ки насб мегарданд ва ҳар назоратчие ки ояд масалан новобаста аз он ки соҳибмулк дар хонааш қарор дорад надорад, метавонанд ки масалан аз ҳамун ҷа ҳисобкунака дида ҳисобу китоби худашро карда ҳамун расиди даркориро ба соҳибмулк гузораду аз хафои кори дигараш шавад. пеш аз оне ки
мо дар биноҳои баландошонаи истиқоматӣ барои интихоби хонаҳо қарор қабул кунем, ин мо бояд пеш аз ҳама диққат намоем ба кори меъморӣ ва умуман ба нақшагирии ҳуҷраҳои хонаи бинои мазкур. ва чӣ гуне ки мо вориди ин хона гаштем, фазои хонаи мазкур хеле кушода аст, яъне ба ин сабаб гаштааст даҳлези хона ва мо шумо дар бораи таҳризӣ гаштани хонаи мазкур ва дар бораи даҳлезе ки айни ҳол мо қарор дорем назари худро баён кунед ва меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ кадом талаботро махсусан барои айвон ёки таҳлези хона хос донистааст. хонаи мазкур иборат аз 110 метри мураббаъ таҳризӣ гардидааст, дорои 3 ҳуҷра ва ошхона ва ҳуҷраҳои беҳдоштӣ дар алоҳидагӣ аз ҳаммом ва ҳоҷатхона иборат аст. ҳуҷраҳои истиқоматие ки дорои 3 ҳуҷра мебошанд, таҳлези онҳо бояд ки барашон на кам аз 2 метр бошад ва масоҳати умумии онҳо на кам аз 8 метри мураббаъ бояд ки ба инобат гирифта шаванд. чӣ хеле ки дар ин ҷо мо мебинем, ин меъёру қоидаҳо гӯем ки аз меъёрҳои будагиашам зиёдтар риоя гардидааст ва баландии худи ҳамин ошёнаи мо аз фарши ошёнае ки мо қарор дорем то фарши ошёнаи болонгӣ 3 метру 30 сантиметрро ташкил медиҳад ва тибқи ана ҳамун меъёру қоидаҳое ки мо дар боло қайд намудем бояд ки на кам аз 3 метр таҳризӣ карда шавад. бояд қайд намуд ки ин яке аз хушбахттарин соҳибмулкон ҳастанд ки аллакай соҳиби анамун хонаҳои шахсии худашон гардиданд ва дар хонаи мазкур корҳои сохтмонӣ бо маром идома доранд. чӣ хеле ки мо дар ин ҷо дида мегзарем, корҳои сохтмонӣ дар ин ҷо идома дошта дар арафаи анҷомёбӣ ҳастанд. хуб, айни ҳол мо бо истифода аз фурсат имкон дорем ки ҳар як ҳуҷраи хонаи мазкурро бо иштирок ва андешаҳои мутахассис ба шумо шарҳ диҳем. нахуст оғоз мекунем аз ошхонаи хонаи мазкур ва мебинем ки он бо кадом талабот ва меъёрҳои шаҳрсозӣ ҷавобгӯ аст. будани ошхона дар ҳар як хона хеле ҳатмию зарурӣ мебошад, зеро яке аз нуқтаҳои муҳим лозим барои ҳар як хонавода ин ошхона ба ҳисоб меравад ва чун мебинем дар ҳуҷраҳои мазкур, дар хонаи мазкур айни ҳол корҳои тармиму таҷдид ва дизайни хонаи мазкур идома дорад. чиҳоро бояд ба назар гирифт ки фазои ошхонаро орому кушода ва бароҳат намояд. ошхона ин ҷое мебошад ки барои ҳар як модари тоҷик гӯем ки рӯзи он аз ҳамин ошхона оғоз меёбад ва бисёри вақти худашро модари тоҷик дар ҳамин ошхона сарф мекунад. барои ҳамин мо лоиҳакашон вазифадор ҳастем ки ҳамин ошхонаҳоро чӣ қадаре ки бошад, чӣ аз дизайни он, чӣ аз ҷобаҷогузории таҷҳизотҳои он ва ана ҳамун масоҳату равшаннокии он бояд ки дар доираи талаботу қоидаҳои сохтмонии онро бояд мо таҳризӣ намоем, чунки ана ҳамун барои истифодабарандагони ан ҳамин хонадон ин бояд қулаю мусоид бошад. ошхонаи ин тибқи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ 3101/2018 бинои истиқоматии бисёрманзила дар он ҷо равшану возеҳ оварда шудааст ки масалан хонаи истиқоматие ки иборат аз як ҳуҷра аст бояд ки ошхонаи он на кам аз 10 метри мураббаъ бошад. хонаҳои истиқоматие ки дорои 2 ҳуҷра ҳастанд бояд на кам аз 12 метри мураббаъ бошанд ва чӣ хеле ки мо дар аввал гуфта гузаштем, ин хонаи истиқоматӣ иборат аз 3 ҳуҷра аст ва тибқи ана ҳамон меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ бояд на кам аз 14 метри мураббаъ таҳризӣ гардад ки ин меъёрҳо дар ана ҳамин лоиҳаи мо гӯем ки ба таври пурра риоя гардиданд. яъне маълум мешавад ки масоҳати ошхонаи мазкур 14 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бале. дар асоси меъёрҳо ошхона кадом мавқеъро бояд ишғол намояд ва умуман дар хусуси ҷойгир шудани
таҷҳизот умуман ҷиҳозҳое ки дар ошхонаи мазкур мавҷуд аст. Дар хусуси нурафкании офтоб ба ошхона чӣ масалан талаботҳо вуҷуд доранд? доир ба ҷойгиронии ошхона ё ин ки ба ҳамон ҳуҷраҳои гӯем ки ҳамсояш дар меъёру қоидаҳои мо дарҷ нагардидааст, лекин мо бояд ҳаминро фаромӯш накунем ки ошхонаҳои мо бояд ки ҳатман дорои равшаниҳои табиӣ бошанд ва намун системаҳои муҳандисии ҳаворозакунӣ гӯем ки дорои анамун системаи ҳаворозакунӣ ҳам муҷаҳҳаз бошанд. Дар анамин ошхонае ки мо қарор дорем, ҳоло ана ҳамин шароитҳо ба инобат гирифта шудаанд. Равшаннокии он ҳам бошад дар доираҳои меъёрҳо ба инобат гирифта шудааст. Дорои шабакаҳои ҳаворозакунии автономӣ таҳризӣ гардидааст ва бояд ҳаминро қайд намоем ки дизайни худи ҳамин ошхона ин бо диду нигоҳи ҳамин соҳибмулк таҳия гардидааст. мо бояд қайд намоем ки ҳамин тафдону таҷҳизотҳое ки ба ҳамин ошхона гӯем ки рабт дорад, бояд наздиктар ба ҳамун ваи равзанаҳои равшандароӣ бошад, барое ки ин ба мо лозим мешавад ки новобаста аз оне ки ин ошхонаи мо дорои шабакаи муҳандисии ҳаворозакунии автономӣ қарор дорад, бо аз ҳамун равзанаҳое ки кушода мешаванд бояд ки ба ҳамун наздик бошад, то ҳамун ҳам равшанӣ ҳам ҳаворозакунии ваяш фаъол кор. Хуб, тамошобинони азиз, доштани хона аз шаҳри Душанбе, ман аз пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳар як нафар ин ифтихор ва масъулияти бузург аст. Зеро чӣ гуна хонаҳои худро дар шакли муосир умуман дар фазои хеле бароҳат сохтарамон, ин яке аз вазифаҳои асосии мо дониста мешавад ва ёдовар мешавем ки ҳуҷрае ки имрӯз пешниҳоди шумо аст аз яке аз биноҳои баланднишонаи истиқоматии шаҳри Душанбе мебошад. Ва айни ҳол мо баъди шарҳи ошхонаи мазкур ба дигар ҳуҷраҳо меравем ва чӣ гуне ки медонем дар хонаи мазкур ҳамчунин барои волидайн ва инчунин барои кӯдакон ҳуҷраҳои махсус вуҷуд дорад ва айни ҳол мо ворид мешавем ба ҳуҷраи кӯдакон. идомаи барномаи хонаи ман аст. Барои як нафар чанд метри мураббаъ яъне масоҳат пешниҳод шудааст ва дар бораи тарбандии хонаи мазкур ва бо истифода аз кадом унсурҳо истифода шудани молу масъулияҳо пешниҳод ва фикри худро баён медошед. хонаи истиқоматие ки дорои се ҳуҷра мебошанд. мо дар бораи даҳлез ва дар бораи ошхонаи он ба тамошобинони гиромии шаҳр дода гузаштем. Акнун мо дар бораи дигар ҳуҷраҳо агар дар умум гап занем, бояд ки ҳуҷраи умумӣ мегӯянд, ба қавли мардуми тоҷики бисёр мардуми меҳмоннавоз аст, онро меҳмонхона ном мебаранд, бояд на кам аз 20 метри квадратӣ таҳия карда шавад ва ду ҳуҷрае ки хобе ки тибқи ҳамун меъёрҳо ба инобат гирифта шавад, ҳуҷраи хоби волидайн на кам аз 16 метри мураббаъ ва ҳуҷраи хоби масалан барои кӯдакҳо, агар барои як нафар кӯдак таҳрезӣ карда шавад, бояд на кам аз 12 метри мураббаъ ва агар барои ду кӯдак таҳия карда шавад, бояд на кам аз 16 метри мураббаъ таҳрезӣ карда шавад. Чӣ хеле ки мо мебинем ҳуҷраи мазкур барои ду кӯдак таҳия карда шудааст. Яъне имкон аст ки дар ҳуҷраи мазкур ду ё се кӯдак яъне масалан зисту зиндагонӣ кунанд, зеро масоҳати муайян гардида 18 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бале, мо гуфтем ки ин меъёрҳое ки мо дарҷ кардем аз ҳаминҳо бояд ки кам нашавад. Ин метавонад гӯем ки зиёдатӣ таҳрезӣ карда шаванд, лекин бояд аз ҳамин меъёрҳо кам таҳрезӣ карда нашаванд. Инчунин дар хонаи мазкур гардероб ё ин ки ҷои махсус барои овезон кардани
либосҳо ва дигар асбобу анҷоми хона пешбинӣ карда шудааст. доир ба равшанӣ агар сухан ронем дар ҳуҷраи мазкур аз ана ҳамун талаботҳое ки аз мо лоиҳакашон талаб карда мешавад гӯем ки бар зиёдатӣ таҳия гардидааст ва оиди ана ҳамин зардеворҳо ва дизайни ана ҳамин ҳуҷра агар сухан ронем ин худи аз гӯем ки нигоҳи ана ҳамун соҳибмулк таҳия гардидааст. мо лоиҳакашон пеш аз оне ки як лоиҳаро лоиҳабандӣ мекунем мо аввал гӯем ки ҳамина мо барои худамон лоиҳабандӣ мекунем. агар ҳамин хонаи ман бошад ман чӣ тавр ҳамина худро бароҳат ҳис мекунам. корҳои тармим ба итмом нарасидааст. дар ин ҷо ҳоло гӯем рахти хоби кӯдакон нагузошта шудааст ки ин минбаъд баъд аз анамун корҳои тамом шудани корҳои сохтмонӣ оварда гузошта мешаванд. дар ин ҷо боз ана ҳамун мизу курсие ки барои фарзандон барои омодакунии дарсҳои худашон гузошта мешавад ки ин масоҳате ки мо ба инобат гирифтаем ба ана ҳамин гӯем ки ҷобаҷогузории ин ана ҳамин таҷҳизотҳо мебелҳо шароит фароҳам овардааст. равшаннокии хона таъмин аст. одатан барои ана ҳамун хонаҳои хоб гӯем ки кӯшиш мекунанд равшании табиӣ камтар истифода бурда шавад, чунки дар он ҷо ҷои ором аст, гӯем ки он қадар равшанӣ зиёд талаб намекунад. лекин вобаста аз оне ки дар ин ҷо кӯдакон на танҳо гӯем ки хоб мекунанд, боз ба дигар машғулиятҳо дар ин ҷо банд мешавад. мо ҳамина аз ҳамун меъёрҳое ки аз мо талаб карда мешуд зиёдатӣ ба инобат гирифтем. тамошобиёни азиз, барномаи хонаи ман ин махсус барои шумо таҳия мешавад. ҳадаф аз ин муаррифии лоиҳаҳои беназиру ман муаррифии услубҳои замонавӣ ки ба роҳатӣ ва хушии шуморо дар ҳар як хона фароҳам орад. чӣ гуне ки дар аввал гуфта гузаштем, хонаи мазкур аз чанд ҳуҷраи дигар яъне ду ҳуҷра барои хоб, меҳмонхона, нуқтаҳои санитарӣ ва ошхона иборат аст. айни ҳол меравем пайи шарҳ ва тавзеҳи ҳуҷраи дигар. ҳангоме ки мо вориди дилхоҳ ҳуҷра мешавем, пеш аз ҳама он чизе ки диққати мо ба он равона карда шавад, ин ҳамун фазои ором доштани хона мебошад. мутахассис назари хешро вобаста ба чӣ гуна ҷойгир шудани ҳуҷраи хоб барои падару модарон баён мекунад. чӣ хеле ки мо ҳамроҳи шумо мебинем, ҳуҷраи мазкур барои хоби волидайн ба инобат гирифта шудааст ва ҳоло корҳои тармиму сохтмонӣ ба анҷом расидааст ва ана ҳамон қисмати ниҳоӣ ки ҷобаҷогузории таҷҳизотҳо аст боқӣ мондааст ва ин гӯем ки дар рӯзҳои наздик ҳам бошад ба итмом мерасад. ҳуҷраи мазкур тибқи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ бояд ҳамин ҳуҷраи мазкур на кам аз 16 метри мураббаъ ба инобат гирифта шавад ва чӣ хеле ки мо дар аввал дар лоиҳаи нақшаи тарҳи ҳуҷраи мазкур дида гузаштем. ҳуҷраи мазкур иборат аз 23 метри мураббаъ таҳрезӣ гардидааст. ҳуҷраи хоб боз як ҷои махсус барои корҳои дафтари идоракунӣ ки бо компютеру дигар принтерҳо муҷаҳҳаз мегардонад, имкон медиҳад ки ин ҳам дар ин ҷо ҷобаҷо гузошта шавад дар ҳуҷраи мазкур. агар оиди ҳамин оинабандиҳои яклухт ба истилоҳ панорамавӣ сухан ронем, ҳоло дар меъмории муосир ба таври васеъ истифода бурда мешавад ва мо ҳам дар ҳамин лоиҳаи худамон ҳаминро татбиқ кардем. мақсади асосӣ ба ҳамон хотир аст ки аз дилхоҳ мавқеан ҳамин ҳуҷраи мазкур мо набошем, мо гӯем ба ҳамон зебогии душанбешаҳри азизамон гӯем ки назар меафканем ва аз зебогию аз гӯем ки
анамун биноҳои наву замонавие ки диққатҷалбкунанда ҳастанд, аз онҳо мо дидан менамоем ва ба анамун гӯем ки рӯҳу равони ҳар як сокини пойтахт боз як гӯем ки илҳоми фараҳу шодии нав зам менамояд. Ба ҳамин хотир мо ба инобат гирифтем ана ҳамун оинабандиҳои як лухдро. ҳуҷраҳои сухоматӣ дорои як қатор функсияҳои зарурӣ бошанд ва умуман насби системаи обу корезӣ, умуман насби системаи гармидиҳӣ дар дохили ҳуҷраҳо ва биноҳои сухоматӣ аз талаботи ниҳоят зарурӣ мебошад. Гармидиҳии ҳуҷраи мазкур ин аз шабакаҳои ягонаи системаи гармидиҳии шаҳрӣ пайваст ҳастанд. Дар фасли тобистон таъмин намудани он бо ҳавои мӯътадил дар худи ана ҳамин хонаи гӯем ки мазкуре ки иборат аз 3 ҳуҷра ҳаст, 2 минтақаи насб намудани кондитсионерҳо ба инобат гирифта шуданд ки онҳо дар ҷойҳои махсус насб мегарданд ва ба анамун талаботҳои шаҳрсозие ки ба намои зоҳирии биноҳо таъсири манфии худро мерасонанд, инҳо дар ҷойҳои махсус насб гардида ва аз зоҳир агар мо назар афканем, инҳо дар пушти анамун панҷараҳое ки боз бар симои зоҳирии анамин бинои мо ҳусни дигар зам менамояд, пинҳон карда шуданд. Дар биноҳои баланднишонаи сухоматӣ ки пештара бунёд шуда буданд, кондитсионерҳо дар намои зоҳирии бино насб мешуданд ки аз берун яъне ба намои он костагиро зам мекард. ин нуқта барои пазироӣ ва ҷой додани меҳмонон пешбинӣ шудааст. Яъне пас маълум мешавад ки гап дар бораи меҳмонхона, ҳуҷрае ки барои қабули меҳмонон ва барои пазироии меҳмонон пешниҳод мешавад. меҳмонхонаи мазкур чӣ гунае ки мебинем бо хурдтарин ҷузъиёти меъморӣ ва дизайнерӣ тарбандӣ гаштааст ва ҳоло мефаҳмем ки то кадом андоза масоҳати ишғолгардидаи меҳмонхонаи мазкур ба талабот ҷавобгӯ ҳаст ё не. Дар ин маврид мутахассис назари худро баён мекунад. Меҳмонхона тибқи меъёру қоидаҳои шаҳрсозӣ, биноҳои истиқоматии бисёрманзила, хонаҳое ки дорои 3 ҳуҷрагӣ мебошанд, хонаи умумии онҳо набояд аз 20 метри мураббаъ кам бошад ва ҳуҷрае ки ҳозир мо қарор дорем иборат аз 30 метри мураббаъ таъризӣ гардидааст ва тамоми шароит барои ана ҳамун пазироии меҳмон дар ин ҷо ба инобат гирифта шудааст ва барои меҳмонон хизмат мерасонанд. Чӣ аз ҷиҳати масоҳат барои ҳис намудани меҳмон худашро дар ин ҳуҷра ва чӣ аз ҷиҳати мутаносибии ҳуҷраи мазкур бисёр ҳам қулай таъризӣ гардидааст ва ҳоло аз он сабабе ки ана ҳамун таҷҳизотҳо дар ҳуҷраи мазкур ҷобаҷо нагузошта шудаанд, мо инро наметавонем ба чашм бинем, аммо ман ҳамчун меъмор ва лоиҳакаши ҳамин бино гуфта метавонам ки ин яке аз меҳмонхонаҳои беҳтарини тоҷикона мешавад ва метавонад дар як вақт то 15-20 нафар меҳмонро дар ин ҷо қабул намуд. Чӣ гуна мебинем барои насб кардани телевизор ки он яке аз ҷузъҳои асосии ҳар як хонавода маҳсуб меравад, бо як услуби махсус ҷои насби телевизор омода гаштааст. Оянда соҳибхона метавонад дар ин мавқеъ телевизорро насб намояд. Ва дӯстони азиз, имрӯз мо фикру ақида, умуман пешниҳодҳо, тавсияҳои мутахассис Ғиёсов Меҳрубонро шунавидем ва дар охир мехостем назари хешро вобаста ба ҷойгиршавии ҳуҷраҳои мазкур ва дигар имконоти зарурӣ баён медошед. Бояд қайд намуд ки хонаи мазкур дар доираи
меъёру қоидаҳо пурра ба инобат гирифта шудааст ва намун масоҳатҳое ки ҳадди аққал мегӯянд бояд на кам аз масоҳатҳои дарҷ гардидааст гӯем ки бар зиёд таҳия гардидааст ва албатта гӯем ки ҳаст баъзе норасоиҳо баъзе ҳолатҳое ки бояд ба инобат гирифта шаванд. Агар мо ба ҳуҷраи хоби волидайн назар афканем, дар он ҷо ҳуҷраи беҳдоштии махсус барои онҳо ба инобат гирифта нашуда буд ва агар ки инам ба инобат гирифта мешуд, дар ҳангоми лоиҳакашӣ фикр мекардам ки боз барои фароҳам овардани шароит мутобиқ мегардед. Ташаккур зиёд ки дар барномаи мо иштирок кардед ва бисёр як суҳбати касбӣ буд. Тамошобинони азиз, шумо мехоҳед ки хонаҳои шахсии худро дар дигар таҳр ва дизайни муосир бинед. ҳангоми корҳои сохтмонӣ шумо ба мутахассисон аз ҷумла меъморон, дизайнерон, рассомон муроҷиат кунед. хуб, дар ин ҷо расидем ба фарҷоми барномаи хонаи ман. ин нашри навбатии 4 буд. то барномаҳои дигар сарбаланду хонаобод бошед.